беморхонаи эҳёе ки мо дар давраи вазири тандурустии Тоҷикистон эътироф кард ки ба муҳоҷират рафтани пизишкон проблемаи актуале аст, вале ба қавли ӯ ин мушкил танҳо хоси Тоҷикистон нест. дар солҳои охир ҳазорҳо табиб аз Тоҷикистон барои кору зиндагӣ ба Русия ва кишварҳои дигар кӯчидаанд. хусусан дар давраи пандемия талабот хеле зиёд буд. аз ҳамин хотир яъне норасоӣ дар ҳамаи давлатҳо аст. аз ин истифода бурда баъзе аз давлатҳои ҳамсояи мо барномаҳои махсус яъне коркар кардагиам барои даъват кардан, барои ҷалб кардани мутахассисон барои фаъолият дар ҳамон давлатҳо. як сабаби дигари аз Тоҷикистон рафтани пизишкон ба гуфтаи вазири тандурустӣ баланд бардоштани сатҳи касбият будааст. абдуллозода аз давлати хосе ном набурд, вале солҳои охир чандин пизишки тоҷик барои кору зиндагӣ асосан ба Русия рафтанд ва ин раванд дар ҷомеаи кишвар нигарониҳои зиёдеро ба миён овард. муҳоҷирати як гурӯҳ аз пизишкон ба Русия ба воситаи барномаи переселение сурат мегирад. тасмимам гирифтагӣ ҳастем ки барои аз байн бурдани норасоии кадрҳо бо раисони шаҳру ноҳияҳо ҳамкорӣ мекунем, оиди ҷалб кардан, оиди беҳтар кардани шароити корӣ, оиди яъне ҷудо намудани бо имкониятҳо ҷои истиқомат ё заминҳои сохтани хонаҳои яъне хона барои мутахассисон фикр мекунам ки дар ҳамин солҳои наздик яъне норасоии кадрӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон ман фикр мекунам ки паси сар мегардад. баъзе аз табибони тоҷик мегӯянд дар Русия барои онҳо маоши ба маротиб баландтар аз Тоҷикистон пешниҳод мешавад ва ҳам шаҳрвандии Русияро осон ба даст меоранд. вале дар ҷомеаи Тоҷикистон ин нигарониҳо зиёд аст ки вақте мутахассисон мераванд табобати беморон ба дасти пизишкони камтаҷриба меуфтад. ба қавли таҳлилгарон табибон ба ҷуз маоши хурди давлатӣ даромади хубе аз корашон пайдо мекунанд, аммо он ғайриқонунист ва онҳоро ҳамеша дар ҳолати ҳарос қарор медиҳад. یا اصلاحات نیاز دارد که همین پولهایی که مردم شاخه تندرستی غیر رسمی میتن همین رسمی کرده شد. این فقط از طرف سقوط طبی بیمه طبی نشه کرد. این اصلا معلوم است. این مسئله اصلاحات و رسمی کردن تمام پرداخت‌های ساحه وزارت تندرستی مسئله معاش از بین میبرد. لیکن معاش دکتر تاجیک مثلا اگر در حد 500 تا 1000 دلار هم برود این все равно مثلا با روسیه ما رقابت کرده نمیتونه. روسیه معاشای بیشتر میده با امتیازهای دیگر هم میده. ба иттилои вазири тандурустӣ 140 пизишк соли гузашта аз хориҷа баргашта дар беморхонаҳо корашонро давом доданд. вазири тандурустӣ мегӯяд аз ҳисоби донишҷӯёне ки риштаҳои пизишкии донишгоҳҳои тиббии кишварро хатм мекунанд мушкили камбуди пизишконро ҳал хоҳанд кард. ҷамолиддин абдуллозода нагуфт ки соли гузашта чӣ қадар пизишкон аз кишвар рафтанд, вале ба иттилои манобеи ғайрирасмӣ шумораи онҳо тӯли солҳои ахир атрофи 20 000 нафар тахмин зада мешавад. бино ба хабари вазири тандурустӣ дар Тоҷикистон феълан 674 пизишк намерасад. ба қавли вазири тандурустӣ ҳамаи ин пизишкон ба муҳоҷират нарафта, балки соли гузашта 109 нафар ба нафақа баромада ва 54 нафар фавтидаанд.